ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадед дӯстони азиз ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшои соҳиб. имрӯз як нома ба дасти мо омадааст ки мехоҳам пешкаши шумо гардонам. гӯш кунед ва фикру ақидаҳои худро дар зери навор нависед. барои пешрафти шабака ҳатман лайк ва обуна шавед. шумо ба тоҷикистон сафар кардан мехоҳед? марҳамат, номрои дар болои экран буда занг зада барои худтон билети арзон дастрас намоед. инак сар мекунам ба хондани номае ки ба дасти мо омадааст. албатта ки номае ки ба дасти мо омадааст номгузорӣ мекунем ба Мустафо. ишқи авваламро гӯям ё не? салом дӯстони азиз, мухлиси ашадии шабакаи қадамшои соҳиб ҳастам ва имрӯз худ ниёз ба маслиҳат дорам. аз ҳамин хотир қалам ба даст гирифтам то саргузаштамро нақл карда фикру андешаҳои шуморо пурсон шавам. фарҳод ном ҷавонеро аз ҷонам ҳам бештар дӯст медорам, вале ӯ ба ман чандон эътибор намедиҳад. метарсам ки фарҳод маро ягон духтари сабукфикр мекунад. аз ҳамин сабаб ҷуръат накардам ки дарди диламро гуфта ба ӯ изҳори муҳаббат намоям. ҳамин тавр ишқ дар дилу муҳри хомӯшӣ бар лаб чандин сол дар ғами Фарҳод дарун ба дарун сӯхтам. мегаштам. 2 сол пеш ҷавони дигаре ки Мустафо ном дорад ба ман изҳори муҳаббат намуд. ростӣ ман ӯро дӯст намедорам, вале эҳтиромаш мекунам, чунки бисёр бачаи меҳрубон ғамхор аст. нияти Мустафо ҷиддист. вай падару модарашро ба хонаи мо хостгорӣ фиристод. бо ман оила барпо карданист, вале ман имрӯзу пагоҳ гуфта ин корро кашола дода истодаам, чунки дилам то ҳол ба Фарҳод кашола аст. баъзан мехоҳам рози диламро ба Мустафо гуфта иқрор шавам ки Фарҳодро аз ҷонам бештар дӯст медорам, вале боз андеша мекунам ки мабодо Фарҳод ягон арӯс дошта бошад. аз ин мондаю аз он ронда мешавам. дар байни обу оташ монда сарҳисобамро гум кардам. илтимос ба ман маслиҳат диҳед. чӣ кор кунам? бо эҳтиром, як мухлиси ашадии шабакаи қадамшои соҳиб. дӯстони азиз, навори мо ҳам ба поён расид. раҳмат ки то ахираш гӯш кардед. ҳатман дар зери навор фикрҳоятонро нависед, яъне ба ин апа маслиҳат диҳед ки яъне сирри дилашро ба ҷавоне ки хостгорӣ омадааст гӯяд ё ин ки не. яъне дар бораи дӯстдоштааш ба ҷавони хостгорӣ омада нақл кунад ё ин ки не. ҳатман фикрҳоятонро дар зери навор нависед. фикрҳои шуморо мехонад ва хулосаи худро мебарорад. раҳмат то наворҳои дигар. худо нигаҳбонатон бошад.